Ҳами шикама бугӯ, ҳайвони рест, кай хом мехези, гишна мешай. Тануш некте да ғами ҳами тухм ку, ранги мирх шидагӣ. Наход тухм бигир, ягон чизи мехӯрӣ намегирӣ. Э, финдлик, шикамам ай гишнагира ку, шери Шабнама хондаса: надорем, надорем, авқоти соз надорем. Охи ноширгиди, колбаса нест, ин майдакӯи колбаса. Ира ма бихӯрам, ту бихӯри, Сангалӣ бихӯра, Сайвалӣ бихӯра. Кӣ мехӯра иро? Мавиза 40 қаландар хӯрдай ку. Агар амура 40 кас хӯрдагӣ боша ку, ма кичик марам ҳамунҷа будам, 39-ум одам. Я мавиза додан, 40 каса гуфтам, бигирем, билесен. 37 касаш лесид, 38-умш наолесзани буд, бӯи носи вай зад, гуфт: «Ай но». Ай хирсанди дилин дилин пардеса будам, ки очиратм омад, ки свет мурд. Шеф мавиза диздай, хӯрдаи моро мега, хӯрдае? Гуфтем: «О, хӯрдем». Гуфтак дариш ка намега, ки ман худам тоқа хӯрдум. Гуфтем: «Не». Озбеҷа Султон эке Ньютон эке Валентон. О, Султон, як ҷои э сағира менга қара чегарак, знаешь, там, короче, я нашёл работа, там кунда есть, надо ТТП делать.